дастгирии табақаҳои ниёзманд, шахсони дорои имконияти ҷисмонияш маҳдуд яке аз вазифаҳои аввалин дараҷаи ҳукумати мамлакат ба ҳисоб рафта, онҳо таҳти таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд. Қайд гардид дар мизи мудаввар. Шодихон Ҷамшед, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон зикр намуд, ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ зиёда аз 150 000 нафар маъюб ба қайд гирифта шуда, аз ин теъдод зиёда аз 6500 нафар дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ташкил медиҳанд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин табақа таваҷҷӯҳи махсус равона намуда, ин аст, ки дар паёми навбатии худ нафақаи гурӯҳи маъюбонро боз ҳам баланд бардоштанд. Зикр карда шуд, ки баргузории чунин вохӯриву ҳамоиш дар вилоят ин воқиф гардидан аз мушкилотҳо ва вазъи маъюбон, ҳимояи ҳуқуқи онҳо, беҳбудӣ бахшидани ҳамкориҳои сохтору бахшҳои соҳаи тандурустӣ дар самти мазкур ба ҳисоб меравад. Бобати пешбурди нақшачорабиниҳо ва амалигардонии конвенсия дар бораи ҳуқуқҳои маъюбон аз ҷониби муовини раиси вилоят Имашозода Анвар Имашо фикру ақидаҳо манзур гардонида шуданд. Бобати ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қайд гардид, ки дар ҷумҳурӣ пойгоҳи мукаммали қонунгузорӣ таҳия ва қабул гардидааст, ки инҳо ҳифзи иҷтимоии аҳолии маъюбон, дар бораи ҳуқуқҳои кӯдакон, дар бораи суғуртаи давлатии аҳолӣ ва ғайраҳо ба ҳисоб мераванд. дар амал татбиқ намудани сиёсати пешгирифтаи давлат дар баробари вазорату идораҳо, ҳамчунин нақши мақомоти иҷроияи ҳокимияти маҳаллӣ ва сохторҳои дар маҳалбудаи мақомоти ҳокимияти марказӣ хеле калон мебошад. бинобар ҳамин вазорат имрӯз тасмим гирифтааст, ки дар маркази вилоятҳо ва имрӯз дар шаҳри Хоруғ як мизи мудаввар бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилоят ва сардорони раёсату шӯъбаҳои дахлдори ин мақомот аз ҷумла раёсати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, агентии суғурта ва нафақа, маориф ва дигар сохторҳое, ки дар сатҳи вилоят барои татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат дар самти ҳифзи иҷтимоии маъюбон ва умуман дастгирии маъюбон муваззафанд, доир карда истодаем ва ҳадафҳои ин мизи мудавварам дар он аст, ки он муқаррароте, ки дар сатҳи ҷумҳурӣ қабул карда мешаванд, тартиби дар амал ҷорӣ кардани он, хусусан дар сатҳи маҳал, барои масъулон корҳои фаҳмондадеҳӣ ва тавзеҳотӣ бурда шавад. дар ҷараёни ҳамоиш аз ҷониби роҳбари Иттиҳодияи миллии маъюбон дар ҷумҳурӣ Асадулло Зикрихудоев намоиши ҷолиби видеои пешкаши иштирокдорон гардонида шуда, бобати ташкилот маълумоти муфассал манзур гардонида шуд. Гуфта шуд, ки Иттиҳодияи миллии маъюбони Тоҷикистон дар 36 шаҳру ноҳияҳо намояндагии худро дошта, наздики 50 000 шахсияти маъюбият доштаро дар бар мегирад. мақсади асосӣ иштирок дар муайян намудани сиёсати иҷтимоӣ, таҳияи санаду қонунгузорӣ ва дигар санадҳои меъёрӣ, ки ба ҳифзи иҷтимоии маъюбон алоқаманданд дар бар мегирад. ҳамчунин интихоби мушовир аз байни маъюбон дар вилоят яке аз мақсадҳои дигари иттиҳодия унвон шуд. дар рафти ҳамоиш аз ҷониби дигар намояндагони ташкилотҳо фикру мулоҳизаҳо баён гардиданд.